духтарчаи 3 сола дар рӯзи дафнаш зинда мешавад. Салом шунавандагони азиз. ин воқеа дар Филиппин, дар шаҳри Аврора, дар ҷануби Занбуван рӯй додааст. духтарчаи 3 сола дар маросими дафнаш чашмонашро мекушояд ва дар ин бора CW Gulines.ru дар нашраш чунин хабар додааст: кӯдак чанд рӯз боз бемор буд ва саломатиаш вазбин мешаваду падару модараш беморхона меоранд. шифокорон кӯдакро дида мебарояну мегӯянд ки дилаш кор намекунаду вафот кардааст. ва дар рӯзи дафнаш наздикони кӯдак бори охирон барои хайрхоҳшкунӣ ба назди тобути кӯдак, ки қисми болоии тобут кушода буд, меомаданд ва ҳамин вақт кӯдак сарашро меҷунбонад. падару модараш мебинанд ки кӯдакашон зинда аст, зуд беморхона меоранд ва аз рӯи маълумотҳои ба даст омада кӯдак ҳоло ҳам дар хонаашон табобат гирифта истодааст ва ҳамоно саломатиаш вазбин аст. шунавандагони азиз, аз худованди меҳрубон дуо кунем касоне ки бемор ҳастанд шифо диҳад ва ҳеҷ кас бемор нашавад. худованди меҳрубон нигаҳбонатон бошад. дӯстони азиз.